сухтори бешазор шаҳри Аделаидаи Австралияро ба коми худ кашид. Аллакай алангаи оташ дар ин ҷо чанд манзили зистро ба хокисар табдил додааст. Ҳамин гуна давоми ҳафтаи равон шаҳри Сидней маротибаи дуюм дар иҳотаи дуди ғализи сухтор қарор гирифт. Мутахассисон вазъиятро ниҳоят хатарнок арзёбӣ мекунанд. вобаста ба ин ҳукуматдорон аз сокинон даъват ба амал оварданд ки безарурат аз хонаҳояшон берун наоянд. Сокинони шаҳри Сидней бо ниқобҳои муҳофизатӣ ба кӯчаҳо мебароянд. хотиррасон мешавем ки сухтори шадид дар бешазори Австралия миёнаҳои моҳи октябр сар зада то имрӯз бо суръат доман паҳн мекунад. вобаста ба ин дар 3 штати ин кишвар ҳолати фавқулода эълон шудааст. бар асари офати табиӣ то имрӯз 4 нафар ба ҳалокат расида беш аз 300 манзили зист ба коми оташ фурӯ рафтааст. сухтор маҳсулоти 1 миллион гектари бешазорро низ ба хокистар табдил додааст. нашри навори видеое ки дар он лаҳзаи наҷот додани коала сабт шудааст вокуниши одамонро дар тамоми дунё ба вуҷуд овард. феълан ин ҷонвари зарардида дар як клиникаи бойторӣ зери назорати мутахассисон боқӣ мемонад. дар анбори маводи пиротехникии музофоти Мессинаи Италия ки дар ҷазираи Ситсилия ҷойгир аст таркиш ба амал омад. тибқи маълумот бар асари ин ҳодиса 4 нафар ба ҳалокат расида 2 тани дигар зарар диданд. мувофиқ иттилои расонаҳои хабарӣ бар асари ин ҳодиса ҳамчунин 1 нафар беному нишон гаштааст. ба иттилои полис таркиш бо корҳои сохтмоние ки дар ин бино ҷараён доштанд алоқаманд аст. таркиш дар анбори корхонае ба амал омадааст ки он ба як ширкати хусусӣ оид ба истеҳсоли маводи тарфгарӣ тааллуқ дорад. кормандони ҳифзи ҳуқуқи Италия тафтишотро дар ин самт идома медиҳанд.